الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران موحدم، باذن الله تعالی این حلقه 79 از آموزش کلمة التوحید است. ان شاء الله در این حلقه آخرین مسائلی که تعلق به شرط ششم صحت لا اله الا الله دارد، القبول، صحبت خواهیم کرد. در حقیقت هر یک این شرط های لا اله الا الله خودش یک کتاب است و بی نهایت مسائل بزرگ است. پس به حمد و توفیق الله سبحانه و تعالی و به منت و کرمش ما امروز آخرین مسائلی که تعلق به شرط قبول هست به شما بیان نماییم. خیلی که در همه شرط ها به شما بیان نمودیم، در شرط یقین، صدق، اخلاص، محبت، که این همه ذکر شده ها اصل دارد و کمال دارد. اصل دارد، واجبات دارد، کمال دارد. وقتی که اصل این شرط ها نابود شد، انسان از اسلام و از دایره اسلام بیرون می شود و کافر می شود. اما وقتی که واجباتش نابود شد، انسان گناهگار می شود، اما در دایره اسلام می ایستد. مستحباتش و کمالاتش نابود شد، انسان گناهگار نمی شود، به ترکش گناهگار نمی شود. بارک الله فیکم. پس قبول اصل دارد و کمال دارد. اصل قبول در چیست؟ اصل قبول، اساس قبول که ترکش انسان را کافر می کند، این قبولی که تعلق به توحید دارد و اصل دین و ایمان دارد. یعنی قبول توحید و قبول اصل دین و قبول ایمان، این اصل قبول است. وقتی که انسان توحید را قبول نمی کند، کفر بر طاغوت ندارد، مقصد رکن لا اله الا الله که این نفی است و اثبات است و توحید ربوبیت، الوهیت، اسماء و صفات، یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادت، در ربوبیت، اسماء و صفات، که این همه توحید است، در اینجا قبول ندارد، انسان کفر می شود. و اصل دین، اصل دین معروف است، شناخت الله، شناخت رسول، شناخت دین با دلیل هایش. ما اهل سنت و جماعت سه اصل داریم. اصل دین ما سه تاست: معرفت الله، معرفت الرسول و معرفت دین الاسلام بالادله. شناخت الله، شناخت رسول و شناخت دین. در این اصل هم اگر قبول وجود نداشته باشد، این اصل دین رو کسی که قبول نکند، در اینجا هم انسان کفر می شود. و اصل ایمان، یعنی رکنهای ایمان، که ایمان به الله، ایمان به رسول، ایمان به کتابهایش، ایمان به ملائکه ها، ایمان به روز قیامت و ایمان به تقدیر نیکی و بدی، که کسی در همین جا قبول را ترک میکند، در یکی از این شش اصل ایمان ایشان کفر می شود. یا که اصل اسلام به مانند خیلی که گفتیم، یکمش لا اله الا الله، نماز، روزه، حج، زکات، کسی که این عبادت ها رو قبول نکند، رد بکند، البته کفر میشود. این معروف است، اصل توحید، اصل دین، اصل ایمان، اصل اسلام، که اینها همه اش اصل قبول است. یعنی قبول در اینجا حتما باید باشد، اگر نباشد انسان کفر میشود. دومین نمود قبول، قبولی که قبول تام یا که کامل هست، که البته قبول تام و کامل به دو قسم تقسیم میشود: واجبات کتی و مستحبات. یعنی یک نمود قبول هست که واجب است، که انسان این قبول را ترک کند اسلامش باقی میماند اما گناهگار میشود. یک نمودش هست که مستحب است، اگر انسان ترک کند گناهگار نمیشود. بارک الله فیکم. پس مردم و انسانهای مسلمان از همدیگر فرق دارند از جهت قبول مقتضایات، Аз ҷиҳати талаботи қабул, аз ҷиҳати талаботи қабул, муқтадоёт яъне талаботҳои қабул, аз лавозимот, чизҳои зарурии қабул, аз масалан инқиёд, амалро ба ҷо овардан, амали комилро ба ҷо овардан, аз ҷиҳати ризо, муҳаббат, кӯшиш намудани мусореау пеш бурдани дин, инсонҳо аз ҳамдигар фарқ доранд. Аммо аз нафси худи ҳамун қабул ҳама бояд баробаранд. Аласлаш бояд ҳама динро қабул кунанд. Барои он ки мо гуфтем қабул кардани дин ин чи аст? Шарти ла илаҳа иллаллоҳ аст. Пас қабул кардани ҳамаи чизе ки Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам овардаанд ва аз Расулаллоҳ ворид шудааст, ин яке аз воҷибот, фароизи динист. Баракаллоҳу фикум. Ки ҳеҷ касе дар ин ҷо каму зиёд не, яъне як кас камтар қабул мекунад, як кас зиёдтар қабул мекунад, не, ҳама бояд якранг динро қабул кунад. Аммо аз ҷиҳати амал намуданаш инсонҳо аз ҳамдигар фарқ доранд. Баракаллоҳу фикум. Ин як масъала буд. Масъалаи дигар камкунандаҳои қабул, ноқискунандаҳои қабул ё ки шиканандаҳои қабул ё ки қодеҳкунандаҳои қабул. Баракаллоҳу фикум. Пас ин шикананда, камкунанда ё ки нобудкунандаҳои қабул ба ду қисм тақсим мешавад. Як қисме ҳаст ки ин ислом инсонро нобуд намекунад ва қисми дигараш ҳаст ки исломи инсонро нобуд мекунад. Яъне ё соҳиби ҳамин қабул, соҳиби ислом як инсон дар воҷибот тақсир дорад, воҷиботе ки Аллоҳ бар сараш воҷиб кардааст дар ҳамон ҷо танқисӣ мекашад ки ин қабулро нақс мекунад. Вақте ки инсон дар амал кардан ноқис дошта бошад, камбудӣ дошта бошад, қабулаш ҳам камбудиш пайдо мекунад. Ё ки ягон амалеро анҷом медиҳад ки ин сабаби камшавии ноқис ё ки камшавии қабул ё ки нобудшавии қабул мешавад. Яъне сабаби кам шудан ё нобуд шудани қабул ду чиз аст: ё ки тарк кардани амал, ё ки амал накардан, ё ки амал кардан. Амал накардан яъне гуфтаҳои Аллоҳро ба ҷо наовардан ё ки ягон чизи дар шариат набударо анҷом додан, ки ҳар дуюм сабаб мешавад ки инсон чӣ шавад? Қабулаш заиф шавад ё кам шавад. Барои ҳамин уламо зикр карданд ба чандин амалҳое ки қаводеҳ аст ё ки нобудкунанда ва камкунанда ё ки камкунанда ва заифкунандаи қабул аст. Якуминаш гуфтанд ин бидъат аст. Бидъат, ҳақиқати бидъат, худи бидъат ҳақиқаташ ин боз мегардад ба набудани қабули том. Яъне вақте ки инсон қабули комили 100% дин надорад, яъне ки як инсон динро 100% қабул накардааст, аз ҳамун бидъат ба вуҷуд меояд. Барои ҳамин уламо мегӯянд ки бидъат ин сабаби нобуд шудан ё ки заиф шудан ё кам шудани қабул аст. Барои он ки бидъат ҳам ҳар намуд аст. Баъзе бидъатҳо ҳаст ки куфрӣ ҳаст ва инсонро қабулашро нобуд мекунад ва кофир мекунад, ва баъзе бидъатҳое ҳаст ки куфрӣ нест балки кабира аст, ин қабулро заиф мекунад, нобуд намекунад, аммо заиф мекунад, кам мекунад. Чаро? Барои он ки мегӯянд ҳақиқати бидъат ҳамин аст ки боз мегардад ба ин ки мегӯянд набудани қабули комили шариат сабаб мешавад ки бидъат ба вуҷуд ояд. Баракаллоҳу фикум. Дуввумин қодеҳи қабул, бадкунандаи қабул ин гуноҳ аст. Ва албатта бадтарин гуноҳ ин ширк аст, ки ширк аслан қабулро нобуд мекунад, куфр қабулро нобуд мекунад, инсонро кофир мекунад. Аммо дигар гуноҳҳо, гуноҳҳои кабира аз масалан дуздӣ, зино ва нӯшидани хамр ва ғайру ва ғайра, дигар аз гуноҳҳо ин қабулро чӣ мекунад? Ба пуррагӣ нобуд намекунад, аммо ба дараҷаи нобудӣ мерасонад. Инсон кофир намешавад, аммо бениҳоят қабулаш заиф мешавад, имонаш заиф мешавад. Ё ки дар асмо ва сифот таътил кардани асмо ва сифот, қабул накардани маъноҳои асмо ва сифот, ин ҳам дар масъалаи ин ки қабулро нобуд мекунад ва заиф мекунад, тааллуқ дорад, ки албатта мо дар масоили асмо ва сифот ба шумо баён мекунем. Ё ки ақлро аз нақл, ақлро аз Қуръону суннат пеш донистан, ё ки ақлро хуб гуфтанам, албатта ҳамин чи аст? Нобудкунанда ва заифкунандаи қабул аст. Ё ки ризо нашудану таслим нашудан ба шаръи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва қадари, ки албатта инсона кофир мекунад. Ё ки таоруз кунад, ақлро аз нақл пеш донад, ё ки ақлро таорузкунанда донад, чӣ хеле ки мутакаллимину фалсафа мекунанд, албатта дар баъзе ҳолат инсонро ба куфр мебарад. Пас аз ин қодиҳое ки зикр кардем, баъзеш қаблро ботил мекунад, баъзеш асли қаблро нобуд мекунад ва баъзеаш инсонро чӣ мекунад? Кофир намекунад, аммо комили қабулро нобуд мекунад, яъне қабули инсонро заиф мекунад. Баракаллоҳу фикум. Ва инчунин баъзе аз амалҳо ҳаст, ки инро уламо маваниъул қабул, манъкунандаҳои қабул зикр карданд. Яъне чӣ чизҳо сабаб мешавад, ки инсон динро қабул карда наметавонад? Чӣ амалҳо сабаб мешавад, ки инсон қабулаш нисбати дин, суннат ва умуман нисбати дину шариат қабулаш нобуд мешавад ё ки қабул карда наметавонад? Баъзе инсонҳоро мебинед, ки қабул карда наметавонад. Субҳаналлоҳ. Мефаҳмонед, ҳуҷҷат меоред, мефаҳмад, намекунад, қабул намекунад. Сабаб дар чист? Чӣ хеле ки масалан Валид ибн ал-Муғираи қурайшии мушрик фаҳмид, аммо қабул накард. Сабаб дар чист? Уламо чор сабабро зикр мекунанд. Мегӯянд, якумин сабаб ҷаҳл аст. Дар мардум сабаби аввал барои қабул накардани дин ин ҷаҳл аст. Ҷаҳл дар ҳақиқат як касалӣ, як маризии бадтарин аст, ки дар тамоми шартҳои ла илаҳа иллаллоҳ ҷаҳл ин бадтарин аст. Яъне барои нобуд шудани илм ин ҷаҳл аст. Яқин ҳам яке аз сабабҳои нобуд шуданаш ҷаҳл аст. Сидқ ҳам яке аз сабабҳои нобуд шуданаш ҷаҳл аст. Яъне вақте ки инсон ҷоҳил мемонад, дар ҳақиқат ба мушкилиҳои зиёде гирифтор мешавад. Ҷаҳл чист? Ҷаҳл надонистани ҳақиқати як чиз. Надонистани ҳақиқати як чиз, илм надоштан ба ҳақиқати як чиз, адаму лилми биҳақиқати шай. Яъне вақте ки ба ҳақиқати шариат, ба ҳақиқати дин, ба ҳақиқати Қуръону суннат, ба ҳақиқати Аллоҳу расул инсон илм надорад, ҳаминро ҷаҳл мегӯянд. Ҳамин ҷаҳл сабаб мешавад, ки инсон қабул накунад, динро қабул накунад. Барои ҳамин инсонҳое ҳастанд, ки мусалмонанд, динро қабул кардаанд, аммо баъзе аз суннатро қабул намекунанд. Чаро? Барои он ки ҷаҳл доранд. Қабул доранд, аммо бидъат анҷом медиҳанд. Чаро ки ҷаҳл доранд. Ҷаҳл дар Қуръону суннат доранд, дар шинохти Аллоҳу расулаш доранд. Аллоҳро қабул мекунанд, аммо дар болои арш будани Аллоҳро қабул намекунанд, чаро ки ҷаҳл нисбати Қуръону суннат ва ақволи уламо саҳоба доранд. Пас бародарам ва хоҳари муваҳҳидам, бояд кӯшиш бикунӣ, ки ҷаҳл аз ту нобуд бошад, ҷаҳлат набошад. Ва набудани ҷаҳл ин ё ки рафъул ҷаҳл, нобуд кардани ҷаҳл ба сабаби хондан, ба сабаби кӯшиш кардан, ба сабаби омӯхтани тавҳид мешавад, худ ба худ намешавад. Мазҳаби суфӣ мегӯянд, худ ба худ мешавад. Вақте ки хоб мекунед, яку якбора шумо ҷаҳлтон нобуд мешавад, ки албатта ин ботил аст. Ин сухан сухани бениҳоят ботил аст. Ба омӯхтан ҷаҳл нобуд мешавад. Баракаллоҳу фикум. Ва дуввумин манъкунандаи ҷаҳл ин душманӣ, инод, душманӣ кардан ба дин, ё ки ҳасад кардан, ё ки кибр варзидан. Иза қила лаҳум ла илаҳа иллаллоҳ ва ҳум ястакбирун. Бисёр инсонҳое ки динро қабул намекунанд ё баъзе аз аҳкоми диниро қабул намекунанд, сабабаш кибр аст. Масалан, яҳудиҳо ҳақро фаҳмиданд, чӣ хеле ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Бақара ояти 146 баён мекунад ва мегӯяд: аллазина атайнаҳум алкитаба яърифунаҳу кама яърифуна абнаъаҳум ва инна фариқан минҳум лаяктумуна алҳаққа ва ҳум яъламун. Ононе ки мо ба онҳо китоб додем, яъне яҳудиҳо ва насрониҳо, яҳуд ва насрониҳо, аҳли китоб, яърифунаҳу, яҳудиҳо, насрониҳо баъд аз омадани паёмбар, баъд аз паёмбар шудани паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, паёмбарро аниқ фаҳмиданд, ки ҳамин паёмбар аст. Яърифунаҳу, шинохтанд, яъне аломатҳои паёмбарро фаҳмиданд, донистанд, ки ҳамин паёмбар аст, фаҳмиданд ҳақ. Чӣ хеле ки фарзандои худро мешиносанд, яъне як инсон, як падар фарзанди худро чӣ хел мешиносад? 100% мешиносад. Яҳуду насоро ҳам паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро 100% шинохтанд. Бисёре аз онҳо шинохтанд. Аммо кама яърифуна ва инна фариқан минҳум, аммо ҳамин касое ки шинохтанд, фирқае аз онҳое ки, яъне баъзеаш имон овард баъд аз шинохтан, аммо баъзе аз онҳо баъд аз шинохтанам, тоифаи бузурге аз онҳо баъд аз шинохтаам имон наовард. Ҳақро пинҳон кард. Яктумун алҳаққа ва ҳум яъламун. Ҳақро пинҳон карданд дар ҳолате ки мешиносанд, медонанд, ки ҳақ ҳаст. Паёмбар ҳақ буданро фаҳмиданд, фаҳмиданд, ки аз ҷониби Аллоҳ ҳаст. Чӣ хеле ки фарзандои худро мешиносанд, шинохтанд, аммо қабул накарданд. Чаро? Аз сабаби ҳасад. Гуфтанд, ки чаро ин паёмбар аз араб омад, на аз яҳуд? Онҳо фикр мекарданд, ки бояд аз яҳуд меомад. Барои ҳамин ба Мадина яҳудиҳо рафта буданд, интизор мешуданд, ки дар Мадина аз байни яҳуд паёмбар меояд. Аммо Аллоҳ паёмбарро аз байни яҳуд не, балки аз байни Қурайш, на аз яҳуд, на аз насоро, балки аз Қурайш, аз араб паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро мабъус кард, баргузид. Аммо аҳли китоб ва яҳудиҳо аз сабаби ҳасад қабул накарданд. Баракаллоҳу фикум. Ё ки куфри шайтон кибр буд, истикбор буд, эъроз буд. Ва севумин, албатта ин ҳама инод, ҳасад, кибр, инҳо сабаби қабул накардани дин мегардад. Ва инчунин севумин чизе ки сабаби қабул накардан мешавад, манъкунандаи қабул, ин буғз, бад дидан, бад дидани шариат ё ки нороҳат, аз шариат нороҳат будан аст. Ки албатта ин ҳам бисёр ба назар мерасад. Бисёр инсонҳо асли шариатро қабул мекунанд, аммо бисёр аҳкомашро аз назари бад дидан қабул намекунанд. Буғз доранд. Нисбати ягонагии Аллоҳ шояд буғз надошта бошанд, аммо нисбати суннатҳои Расулаллоҳ, нисбати, масалан гуфтем, баъзешон нисбати риш, баъзешон нисбати ҳиҷоб, баъзешон нисбати дарра задан ҳукми илоҳӣ, баъзешон нисбати ҳукми илоҳӣ, нисбати раҷму сангсор кардани зонӣ, баъзешон нисбати ҳукми қатли қавми лутӣ, яъне мардбозу бачабозе ки аз назари ислом кушта мешавад, баъзеҳо ино бад мебинанд. Яъне ҳамин бад дидан қабули онҳоро нобуд мекард, инсонро кофир мекунад. Ё баъз чорумин сабабро уламо зикр мекунанд, сабаби манъ шудани қабул, яъне чизҳое ки сабаб мешавад, ки мавонеъул қабул бошад, қабул карданро манъ кунад, ин баъзе ҳолат маслиҳаи дунявии инсон, мол, мулк ва обрӯи курсӣ мешавад. Дар ҳақиқат обрӯй, курсӣ, мансабталабӣ, молу мулк ва маслиҳаҳои дунё дар ҳақиқат, хусусан дар ҳамин замон, субҳаналлоҳ, бисёр инсонро аз қабул боз медорад, манъ мекунад. Албатта баъзе ҳолат баъзе инсонҳоро ки мебинем мансабдор ҳаст, ба хотири мансабаш, ба хотири курсияш тамоман қабулро ба тамом рад мекунад, кофир мешавад. Асли қабул, асли қабулро рад мекунад. Ва баъзе ҳолат мебинем, ки мусалмонҳо комил мусалмон аст, муъмин аст, аммо мусалмон аст, аммо қабулаш комил нест. Аз сабаби ба хотири дунё шуда баъзе аз чизҳоро қабул накардааст ё ки заиф аст. Мисолаш, масалан, Ҳерақл, подшоҳи Рум, мехост, ки мусалмон шавад, қалбан қабул кард, аммо зоҳиран қабул карда натавонист ба хотири курсияш, ба хотири молу мулку, ба хотири подшоҳ буданаш. Вақте ки исломро қабул мекард, онро ба қатл мерасонанд, аз подшоҳиаш нобуд мешуд аз сабаби мулку. Ё ки имрӯз бисёр мансабдорое ки имрӯз ҳастанд, аз мансаби бузурги онҳо подшогӣ то мансабҳои кӯчаке ки имрӯз ҳаст мебинем. Худи дар Тоҷикистони мо назар кунед, дар тамоми дунё назар кунед, ё ки дар минтақаҳое ки масалан худамо зиндагӣ мекунем назар бикунед, бисёр инсонҳо хешу табори шумо шояд бошанд дар он ҷо, хешҳои таборотона мебинед ки намоз нахонданашон, риш нагузоштанашон, аҳли оилашро ҳиҷобата каш мегӯяд, ҳиҷоб напӯшонданашон, амал накардан ба тавҳид, тарки дин, ҳамааш ба хотири мансаб аст, ба хотири ҳамун курсие ки дорад, ба хотири ҳамун мақоме ки дорад динро тарк кардааст. Аъузу биллаҳи мин залик. Аммо ин чи аст? Ин мансабаш як ғуломӣ дар ин дунё аст. Ба сабаби ба ин мансабаш дар рӯзи қиёмат ба азоби дардноке гирифтор мешавад. Ба хотири ҳамин уламо ҳамеша насиҳат мекунанд ки мусалмон набояд ба ҳамчунин мансабе даст занад ки сабаби тарки дин нашавад. Ҳолон ки мо мегӯем баъзе аз мансабҳо худаш куфр аст, кофир мекард инсонро, намозхон аст набошад ҳам. Ба монанди дар системаҳои давлатҳои куфрии демократӣ, дар системаҳои лашкарияш ҳарбӣ ё ки милисаҳо ё ки прокуратура, КГБ ва ғайра, қисмҳое ки дорандаи ва ҳимояткунандаи ин давлати демократӣ аст, ин ҳамааш куфр аст. Ё парлумонӣ, дар парлумон кор кардан, ин ҳамааш куфр аст. Ва инсонҳо ба иттифоқи чор мазҳаб ҳукмашон куфр аст, кофир ҳастанд. Баракаллоҳу фикум. Пас инҳо нобудкунандаҳои, яъне албатта манъкунандаҳои қабул буд. Яъне ҳамин чизҳо сабаб мешавад ки қабулро инсон рад кунад ё ки қабул накунад. Баракаллоҳу фикум. Масъалаи дигар инҷост ки ҳамин калимаи алқабул аз сифате аз сифатҳои Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва аз афъоли Аллоҳ аст, аз феъли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. Ва маънои қабул ахз, уламо мегӯянд ахз ба забони арабӣ гирифтан, ризо шудан, қабул ба маънои муҳаббат, савоб, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Аҳқоф ояти 16 мегӯяд фатақаббалаҳа раббуҳа биқабулин ҳасан. Пас қабул кард Аллоҳ, гирифт, ризо шуд илоҳаш ба қабули некӯӣ беҳтарин. Дар сураи Оли Имрон ояти 37 омадааст. Ё ки дар сураи Аҳқоф гуфтем, албатта ин сураи Аҳқоф гуфтем, ин сураи Оли Имрон аст. Сураи Оли Имрон ояти 37 аст. Дар сураи Аҳқоф инчунин натақаббалу анҳум аҳсана ма амилу омадааст. Аҳқоф ояти 16 натақаббалу анҳум, мо қабул мекунем аз онҳо, мегирем аз онҳо беҳтарин амале ки анҷом доданд. Пас аз қабуле ки ин аз феъли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳаст ва Аллоҳ ба ҳамин феъл сифат карда мешавад, ин қабул кардани амалҳо ва қабул кардани тоат аст. Баракаллоҳу фикум. Суол инҷо ба вуҷуд меояд ки оё қабуле ки беризо бошад, бидуни рағбат, бидуни ризо, бидуни муҳаббат бошад, қабуле ки бемуҳаббат, беризо, берағбат бошад, ҳамчунин ҳам оё мумкин аст? Уламо мегӯянд ки мумкин нест, чаро ки қабули шаръӣ ин қабуле ки қоим барпо шуда дар болои муҳаббат аст, қоим бар муҳаббат аст, қоим бар рағбату бар зиллату сарфуруд овардану ва итоат кардану муҳаббати Аллоҳ аст. Ва албатта қабул бениҳоят алоқаи шадиде бар ризо дорад, ризо шудан бар дин, ризо шудан бар аҳком, чаро ки яке аз маъноҳои қабул худаш ризо ҳаст. Пас уламо мегӯянд ризо, қабул, яъне розӣ шудан, ин аз ҳама чизи муҳимтарин лавозимоти қабул аст. Балки ҳамун ризо, розӣ шудан, ин маънои қабул аст. Мо маънои қабулро гуфтем ки ахз, гирифтан, ризо, муҳаббат. Баракаллоҳу фикум. Пас ин буд масоиле ки тааллуқ дорад ба шарти шашуми сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ, алмуҳабба. Албатта муҳаббат ин шарти панҷумиш аст, шарти шашумиш алқабул. Ин ҳама масоиле ки гуфтем тааллуқ ба шарти шашуми ла илаҳа иллаллоҳ ки алқабул ҳаст дошт ва бо ҳамин шарти алқабулро то инҷо ба поён мерасонем. Аммо баъзе аз масоиле ҳаст, ки тааллуқ ба қабул дорад, ба монанди, масалан, нутқ кардан бо шаҳодатайн, нутқ кардани ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду муҳаммадан расулуллоҳ, иқрор кардани ин, ки ба қабул шартҳои, яъне ба қабул бениҳоят тааллуқи зиёд дорад, ва баъзе аз масоили дигаре, ки тааллуқ ба чӣ алқабул дорад, ба монанди марг бо тавҳид, вафот кардан бо тавҳид. Ман фикр мекунам, ин масъалаҳо ҳам бояд зикр карда шавад як дарс ё ду дарси дигар, ё ду дарс ё се дарси дигар, ки албатта инҳо, ин мавзӯъҳоям мавзӯъҳои бениҳоят муҳим аст ва ба шарти қабул.